Ассалому алейкум бародарҷоно. Ин яке аз масҷидҳое ки дар сентри Лондон ҳаст. Яъне бародаракое ки дар Великобритания бошед, апаҷоное ки дар Великобритания. Ин сентри Лондон аст, да, ҳамин масҷид. Дар Whitechapel. Тақрибан аз ҳамон метро шояд 5 дақиқа роҳ бошад. Ин тараф хирос меён масҷид. Дар ҳаққи мо догу бошем. Ин аҷаб ҷои даромадаш. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ин дар Whitechapel аст. Ин мекуна. Масҷид беҳад зебои хушбой. дар ҳар ки ҷое бошем зинда бошем. Мардами тоҷик. Ассалому алейкум аз Лондон.